салом ба ҳамаи шумо мухлисони азизи телевизиони варзиш. Ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоист. Ман Фирдавси Хурсандам. Рафтем. Ники Терпстра, велосипедрони машҳури ҳолландӣ дар вақти тамрин ба садама дучор шуд ва феълан дар беморхона бистарӣ аст. Медонед барои чӣ Ники ба садама дучор шуд? Ин варзишгар вақти рондани велосипед дар роҳ мурғобиро дид, ки аз роҳ мегузашт. Ники ба хотири оне ки мурғобиро назанад, велосипедро ҷониби дигар гардонид, ки дар натиҷа ба санг бархӯрд ва дарҳол тавассути чархбол ӯро ба беморхона бурданд. Дар беморхона ӯ ба ҳуш омадааст ва ба изҳороти табибон Ники ба осеби мағзи сар ва чанд ҷои дигараш аз ғояти зарбаи сахт лат хӯрдааст. Хулас Ники баъди чанд вақт метавонад ба варзиш машғул шавад. Ба қавли рӯзҳо зато мурғобӣ намурд. чанд рӯз мешавад дар расонаҳои иттилоотии аврупоӣ хабари ба Челси гузаштани Роналду нашр мегардад. Ба иттилоъе гӯё Роман Абрамович ба агенти Роналду Жорже Мендеш муроҷиат кардааст, ки ба нархи 120 миллион евро Роналдуро аз Ювентус ба Челси биёранд. Баъдан пойгоҳи иттилоотии РБК Спорт, ки бо миллиардери 53 сола ҳамеша дар иртиботанд, аз дурӯғ будани хабари мазкур расонаӣ кард. Гуфта мешавад, ки Роман Абрамович ба ҳеҷ кас дар ин маврид муроҷиат накардааст ва нақшаи овардани Роналдуро ба ин даста надорад. Дастаи Ювентус ҳам баъдан изҳорот дод, ки ба мо аз ҷониби дастаи лондонӣ ҳеҷ дархосте наомадааст. ҳабиб Нурмагомедовро ба вазифаи раис ҷумҳури Доғистон пешниҳод карданд, аммо худи аз ин чиз хабар надорад. Телеграм-канали Незигар як маълумотномаи таҳлилиро расонаӣ кард, ки он ҷо ҳабиб Нурмагомедовро беҳтарин номзад ба вазифаи раиси ҷумҳури Доғистон пешниҳод кардааст. Гуфта мешавад, ки ҳабиб Нурмагомедовро телеграм-канали Незигар ҳамчун рамзи миллии Доғистон пешниҳод намоянд, чун миллат ӯро дӯст медоранд ва душманон эҳтиромаш мекунанд. ҳабиб бо чанд хусусияташ метавонад раиси ҷумҳурӣ бошад. ӯ шахси дорои сифати лидерӣ, маркетинги беҳтарин, дипломат ва шахси хеле ботамкин аст. ҳамчунин пешниҳод гардидааст, ки ҳабибро мушовири президенти Русия оид ба корҳои варзишӣ қабул намоянд. ман фикр мекунам, ки ин беҳтарин идея аст, аммо ҳоло барвақттар аст дар бораи сиёсат фикр кардани ҳабиб. ҳеҷ вақт аз сиёҳ буданам афгор намешавам дӯстон. ҳарчанд ки ин суханҳо ба ман низ мувофиқ меоянд. ин суханҳоро дар ин бозингари 25-солаи Манчестер Сити Раҳим Стерлинг ба хотири тарафдорӣ аз кӯли сиёҳпӯстони дунёӣ дар навори видеоӣ гуфтааст. модоме ки ситораҳои қабливу муосири Премер-лигаи Англия нажодпарастиро қатъиян маҳкум мекунанд, Раҳим Стерлинг, ки худ аз тоифаи ҳамин нажод аст, ба навори видеоии хеш ба мавзӯи баҳсҳо атрофи нажодпарастӣ ранги дигар бахшид. дар лавҳаи видеои Стерлинг, ки сафҳаи твиттераш нашр шудааст, ҳамчунин Гари Линекер, Ҷордан Хендерсон, Алекс Окслейд-Чемберлен, Ҷейдон Санчо, Кевин Де Брюйне, Венсан Компани, Гайл Клиши, Давид Алаба ва Люси Бронс ҳамроҳ шуданд. варзишгарон аз нобарории нажодӣ иброз намуда мегӯянд, ки аз пайдоиши нишонаҳои нажодпарастӣ хастагоранд. худи лавҳаи таъсирбахшро бошад суханҳони Стерлинги 25-сола хотима медиҳанд. ситорагони олами варзиш ҳарчанд ки аз нобарории нажодӣ афгор беҳол шудаанд, мо аз динаи навидҳои ношуди эътирозӣ дар Амрико дигар безорем. акнун аз фоҷиа ҳарф мезанем. Люси Дуади, духтараки 16-солаи фаронсавӣ, ки аз намуди варзиши кӯҳнавардӣ миёни ҷавонон чемпиони ҷаҳон гашта буд, дар як ҳодисаи нохуш дунёро падруд гуфт. гуфта мешавад, ки Люси ҳамроҳ бо дӯстонаш дар наздикии хона сайругашт мекарданд. Люси кӯшиш намуд, ки аз ҳунари кӯҳнавардии худ ба дӯстонаш чизеро нишон бидиҳад, аммо иштибоҳан ӯ аз уҳдаи кор набаромад ва аз баландии 150 метр ба замин уфтод, ки вафот кард. хабари шумро аввалин шуда Федератсияи кӯҳнавардии Фаронса расонаӣ кард. Артем Тарасов, блогери машҳур аз Русия, миёни баҳр аниқтараш дар яхта барои ютуб-канали худ рақобати ғайрикасбии ММА ташкил кард, ки дар он ҷо беш аз 50 нафар иштирок дошт. мақомоти полиси шаҳри Санкт-Петербург аз шикояти атрофиён зуд ҷониби яхта рафтанд ва маъракаи онҳоро вайрон карданд. Телеграм-канали Мош навиштааст, ки яхта ба Андрей Кузнецов тааллуқ дорад ва тибқи қонунгузорӣ ӯ дар яхтаи шахсии худ ҳар чизе ташкил менамояд ҳуқуқ дорад, аммо мақомоти полис вобаста ба шикояти шаҳрвандон онҳоро боздошт намуданд. ҳамин тавр блогер Артем Тарасов аз миён гурехт ва соҳиби яхт Андрей Кузнецов ба маблағи 10 000 рубл ҷарима гардид.
ла газета дела спорт бошад чунин сарравҳа дорад: златан бо раҳбарияти милан ҷанҷол намуда эҳтимолан бозгашти ватан мекунад. навидҳо дар хусуси вайрон шудани муносибатҳои ибра бо раҳбарияти милан бахусус бо директори генералии тим Иван Газидисро ла газета дела спорт ба такя ба иттилои футболи Италия рӯи чоп овардааст. ин футболбози 38-солаи шведӣ гӯё ки аз камшавии маоши корӣ дар замони пандемия розӣ нашудааст ки маҳз ҳамин қарор дарди сараш гардид. чӣ тавре мегӯянд ки ҳар боистеъдод ҳам бошӣ, бо раҳбарият туғрӣ нагирифтӣ, сояатро пушти дар мебинӣ. маҳз ҳамин туғрӣ нагирифтанҳоу ҷанҷоли нолозим дар замони буҳрони златанро эҳтимолан ба дастаи Хаммарбюи шведӣ мебарад, ба тиме ки ибра як замон тамрин карда буду. чанде пеш молики қисме аз саҳмияҳояш гардид. бозгашти златани муқтадир бошад дубора ба милан аз Лос Анҷелес Galaxy моҳи январи соли 2020 сурат гирифта буд. ба ҳамин тамом то дидори навбатӣ хайр.